Салом алейкум, бародару дӯсто. 1000 билет, 1000 приз. Бачаюча, ту метавонӣ бо 100 сомон соҳиби най мошинчашай, Тойота Витсай. Дута мошинай главный бозида, дута телевизорай, чорта электроскутерай, панҷта телефони мобилиай. Ту метавонӣ бо 100 сомон бурд намоӣ. 20-та дига мошинкаи мӯйсарпаскуниай, 10-та дига айнаи пилтоай, панҷта дига айнаи калонкоай. Бародаро, усилитель дорахчонда дополнительный. 10-та дига конверти 250 сомонаай. Ногуфта нашав, а ягон кас бебурд нестай. 10-та дига конверти 500 сомона. Номерои Ватсап Душанбести наи поён да меброя, ё ки описанияда, ё ки видео да меброя: 905 51 15 15. Номерои Душанбести Ватсап ай. Бидро, чека равон ки, инами 10 минут баъд билет табигӣ. Зинда бошен, гап нестай.